Салом алейкум акай сангин, раҳмати калом шумода ки запрети мана ҳуй кардан акаҷон ҳазор раҳмат як бор дига миннат дорем. Барои мардуми Тоҷикистон гуфтаниём ки кадоми запрет дорен муроҷиат кунанд акай сангинда иншоаллоҳ кортон набуд мекунад. Мара гуфт ки як мода кор табуд мекунам, як мода кор набуд кард. Ҳазор раҳмат. Мо як адвокат снимат карда будем, рости гап Гросс Алексей Эдуардовичай беҳад одами тоҷик ояда муроҷиат мекунад. 1 солу 3 моҳ шуд инамо одам маро ахмақ карда гашт. ҳамин акада муроҷиат кардем, ҳамира пешниҳод кардан, гуфтан ҳамин одам мақсад кора буд мекунад. Мо муроҷиат кардем акай сангинда, акай сангин кори моро гуфт ки як мода буд мекунем, як моҳ нашуда кора буд кард. ҳазор раҳмати калон акаҷон, миннатдор ака. салом алейкум бинандаҳои азиз. ҳоло ман дар саҳни ҳавлии Московский городской суд қарор дорам ва навакак аз маҷлиси судӣ як бародари тоҷикамон Муқимҷон ки бинобар сабаби 2 ва ё зиёда содир намудани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ запрет навъез шудагӣ буд баромадам. имрӯз 15 майи соли 2023 бо қарори марҳилаи апеллясионии Московский городской суд запрет на въезди Муқимҷон бекор карда шуд ва насиб карда бошад Муқимҷон бе мамнуият метавонад ки ба Федератсияи Россия биёяд. лозим ба ёдоварист ки Муқимҷон дар шаҳри Москва зимни қарор доштанаш автомобил дошт, мошини шахсӣ дошт ва бинобар ҳамин сабаб бисёр нарушениҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дошт ва бинобар ҳамин сабаб запрет навъез шуда буд. баъдан ба Тоҷикистон меравад ва дубора вақте ки ба Россия баргаштанӣ мешавад, дар аэропорт хабар меёвад ки запрет навъез дорад. миннатдории худро ба Муқимҷон изҳор мекунам ки ба ман боварӣ карда парвандаи маъмурии худро супорид ва мана имрӯз бо муваффақиятона аз ӯҳдаи ин кор баромадем. дӯстони азиз, агар шумо ҳаминчунин запретҳо дошта бошед ё видваренияҳо дошта бошед, аз роҳҳои қонунӣ ҳал кардани ин хел муаммоҳо натарсед. ба суд муроҷиат кардан ин ягон хел гуноҳ нест, баръакс имконияти қонунӣ бекор кардани запрет ва видваренияҳо ҷой дорад. саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.